як кас бинад айбас падару модарам ба гап мерасад маҳалла ба ин гапҳо нашавад страх критики одам метарсад ки як кас вак замечание кунад критика кунад ганда гуфт страх бедности ай тарси камбағалӣ ай тарси камбағалӣ то худи ҳамин устуғонои бадани одам ба ҷо мешавад ин беҳад мушкил ай тарси камбағалӣ ай одам метарсад ки бепул монам чӣ кор мекунам мегӯянд ки бепуле сахтӣ мебиёрад бепуле мушкилӣ мебиёрад баъд тарс потери любви аст то есть одам метарсад ки одами дӯстдошташа гум кунад боитият фарзанди дӯстдошташа ҳаёт равад оилаи дӯстдошташ гум шавад касби дӯстдошташа мисол уволиташ кунад кор гиранд беҳад қин ай ин як тарс ай страх потери здоровья аст тарси касалӣ аст ман яке касал шам фарзандҳома кӣ мебинад ман яке касал шам чӣ кор мекунам худо накунаду касал шам фикри одам ба ин чӣ пайдо шуда меистад доимо баъд страх неудача ай тарсе яке кунаму нашавад бизнес кушом нашавад бизнес кушому зӯрам нарасад пулам нарасад ё ки илмам нарасад як кас ёрдам накунад чӣ кор мекунам тарс дидед ҳамин намуди тарсо дар подсознанияи одам мешинад